салом алейкум бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. имрӯз хабарҳои хуш дорем ва нохуш дорем. хостем барои муҳоҷирон ҳаминро якум шуда, мисли видеое ки пешина сафарҳо қатъ шудагӣ буд, якумин шуда монавор кардем ва бисёриҳо шумо шод шудем. имрӯз хабарҳо дар ин видео чӣ мешавад? Рейсҳои Somon Air, патент ва карантин дар Москва. биёед барои ҳамин хабарҳо бисёр паҳн шудан, дигар бародарон барои мо дидан. якум видеоро пауза кунем, дар видео лайк монем, поделиться кунем, даимотон бишнем ва ҳазур тамошо кунем чӣ хабарҳо дорем, бисёр шод мешавем. имрӯз дар бораи патент барои тамоми муҳоҷирон як хушхабар дорем, чунки бисёриҳо хавотир буданд ки мо патент накунем, чӣ кор мекунам, депортмон мекунам ё ин ки дигару дигар. хулосаи гап як чизро мегӯям дӯстони азиз ки ҳамин пуле ки шумо дар патент медиҳед инро бекор кардагиянд, яъне гуфтагиянд ки мақсад патент накунед то муддате ки карантин аст дар Москва ё ки дар дигар шаҳрҳош, мисол ҳамин пули патент бекор кардагиянд, яъне ки шумо хавотир нашавед дӯстон, чунки инҳо ҳамаашон қонунӣ аст ва шумо бароҳат бошед. гуфтанд ки озод рафта акнун карантин тамом шид, шумо метавонед рафта патент кунед. шумо меравед аз ҳамон муҳлате ки мисол тамом шудагии патентон, аз ҳамон муҳлат, яъне ки шумо 2 моҳ дар карантин будем, граница нагзаштем, ора як нима мекунанд ва аз ҳамон муҳлате ки шумо рафтен мисол патент кунед, аз ҳамон рӯз сар мекунанд, шумо да ягон мушкилӣ намешавад. дар саҳифаи фейсбукии Somon Air ҳамин рӯз эълон кард ки ба қаллубон бовар накунед, яъне ки бисёриҳо мегӯянд ки рейс мешава, оли ису мешава, усу мешава, мақсад ё ҳамаш дурӯғ аст. шумо танҳо интизор шавед, чунки на билет бихаред, на ягон чиз дигар. хостем ки ҳаминро бирасонем. худи Somon Air, ширкати Somon Air эълон кард ки ба қаллубон мақсад бовар накунед, яъне ки ҳастаи нафароне ки мегӯянд ки рейсҳо ҳуишид, биен билет бихарем, ҳамхеле бисёр шудестай ва дар ин шумо бовар накунед, мо чизе ки шава мақсад бо шумо да мерасонем. ва боз мегӯяд ки рейси Somon Air кай ба Москва сафар мекунад ё ин ки аз Москва ба Тоҷикистон сафар мекунад, инро ҳозир мегӯям мо намедонем, яъне ки рейсҳоро мо кай сар метем ба Москва ё ин ки аз Москва ба Тоҷикистон, аллакай ин маълум нест ва шавад ва шумо ҳатман хабар мерасонем. хуш ба ҳамагон маълум аст ки дар Москва карантин эълон кардаги буданд ва инро дароз карданд, яъне дирӯз хабар баромад ки карантин дар Москва то 30 апрела дароз карда шуд. барои ҳамин дӯстони азиз, чӣ гуфтанем, пулотона мақсад ҳар ҷо расход накунед, шояд баромаданро умуман манъ кунанд, ин хай иша худо медона. ба ҳамин хотир ҳама вақт дар баратон сум боша ки мисол берун баромада наметавонед, шояд мегӯянд ки берун набуроед то чанд қарам, мақсад ҳамира нигоҳ кунем. ва ҳоло ҳам ба ман савол медиҳанд ки мо патент накунем, патенти мо мумкин то 15 апрелай мисол ё ин ки то 20 апрелай мо чӣ кор кунем, мақсад ҳамин саволҳо бисёр меяд. ба ҳамин хотир хостем ки навор кунем ва дар баробари ин гуфтанӣ ҳастам ки боз як бор дигар такрор кунем, чунки дар видеои дуюме ки ҳамин қонунҳо буромад, ҳаминро ман шумо дар расондагӣ будам ва ҳамон мақомотое ки мисол дар ҳамин бора мақсад карантин ё ин ки граница гузаштан манъ кардагиянд, ҳамонро нигоҳ кардагиянд ки мақсад шаҳрвандони Тоҷикистон мисол граница 2 моҳ намегзарад, мисол то 2 моҳ 3 моҳ чанд қадар роз мекунанд дар дастшон, ҳаминро нигоҳ кардан ва шумо мақсад муҳлат метаҳанд ки мақсад ҳаминро ҳичи нагем, яъне ки шумо патент кардан яъне мехоҳем граница бигзарем, ин барои зарари шумо аст. хостем ки ҳаминро бифаҳмонам, яъне ки граница нагзарем дӯстони азиз, граница маҳкам аст, ҳама ҷо граница маҳкам аст. то ҳадди имконе ки мисол дар берун кор надошта бошем, фикр мекунем ки берун набуроем, инчунин мо ҳам дар ҳамин ҷое мисол то ягон чиз зарур набошад мо берун намебароем, яъне дар ҷумҳурии Туркия. ба ҳамин хотир шумо ҳам ҳамин фикр кунед ки аз хона набароем, худтона эҳтиёт кунед. ҳамнафасон миллатам афгор шудааст, айби дигарон ба гарданаш бор шудааст. ҳамватанон санги ғазабро шиканед, خاکی وطنم زی مرده بیزار شده است. دوستان
عزیز رو زیر اومدیم در یک سکند اینجا سفارش دادیم خدا خواهد پگه با بردوی ابری تا تیار میکنم از مرز در تدرس بست کنیم این یک تا پلاستیکی سودش رو شگرفتیم خدا خواهد پگه میگیریم و گرفتن شناسوش در دیگه بکنیم ویدیو را مکداون رو تماشا کنیم در ویدیو لایک کنید ویدیو را در اون وقت و دیگر شامل کنید پنج کنید ماما باشد انشاءالله نمک نام بشه خوش دوستان عزیز و زیر ما در سیخ هستیم گفتیم پگه تیار میشه اینا پگه تیارش کردستان اومدین سحر دید تیارش میکنه بخواد میگیریم میبریم بخونه ما افرام از شوش همه چسبونیم از شوش همه چسبونم باید تیار میشه بخواد میپرده ها این دوستای عزیز تریزر را بار کردن خدا خواهد سفر میکنیم از مهر پروری دو دیده تری اول اگر خداست دوم تو مادری اول اگر خداست دوم تو مادری در یگانه ای سرپوشی خانه ای او چیوش هم بگیره نمورا تا نمیشه وکی گرفتم مایل اکر احمد سلام علیکم اینا آوردیم تریزر تو پیناشه گرفتیم پیناشه همی جمعونه که با چی نشو اگه نشو همون چیزک یک بوی نه سر یک چیزش کنیم میترش کنیم که دوری بگیره یک با یک چیله خیلی دوستای عزیز اینا خونه افهمونا سر کدام کار باشم و بعدی چند روز اونم خبر گرفتیم اول گفتیم همشان نوار بگیریم این از شریک میبینیم الکه کنیم الکه شکتروش رزوندن ای سر کدستن و مگیان کموارگیان سمنت همش هسته همتون در رحمت میگم زنده و سلامت باشین خرسندی همینو خرسندی همه زنده و سلامت باشین با جوان چی فضایی که آورده بودم بازار جلجم میتونم آوردم این مثال چسبوندیم
метраш кунем ки туғри бигира. Як ба як чила. Ина пезае ки оварда будем бозори ҷалҷам мехтем овардем. Ина мисол часпондиам ҳамаш қоида иштага. Камтар дротда хай чиндаяниш. Хай ба ҳар ҳол соз шида иншолло пеш аз зимистон хонаи гарма когда мешинам иншолло менеҷара бой хеле кафлагӣ буда ина биден замонавиш кардем ина биёй пеш бигирем. На ёра пеш мегирем хеле духтарам ишқидиш кард хай хулоса гап соз шида ҳаматунро раҳмати худо мегум. ҳами як аз сабаб мешавад барои як кор барои ҳами мо агар худованд розӣ шидаӣ боша сабаб шидем ҳамин корро кардестем зинда бошем обод бошем бо навигариҳо кишид бо ҳатман видео мекунем дар канал мемонем ҳамаи чизша қонуну қоидааш қатъӣ ҳамаша видео мекунем чӣ хеле ки шумо мехоҳед ҳамон хел мекунем бигӯен агар видео накунем мегӯем намекунем агар хоҳиш карда бошем мо мақсад ҳар як шумо мисол як чи мисол дасти хайр дароз мекунем шумо мехоҳем ки нишон битем ки мақсад агар хато нафаҳмем ба ҳамин хотир ина бубинем қонуни бародаро. канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.